Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 13 июли соли 2021 1000 рубл 151 сомонию 40 дирам ва $100 1132 сомонию 30 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаши шумо мегарданд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ин ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шуморо дар кор. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо як калидор, ремонти миёна кардагӣ аст, свет ҳаст, ҳуҷҷатҳои хона 90% тайёр мебошад. Суроға боғи Ҳабиб, шаҳри Кӯлоб, нархаш 66 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз, 2 дар хона, 10 сотиқ замин, 1 этажа, 1 калидор дорад, оинаҳош пластикияй, бо гуфти соҳиби хона ҷош беҳтаринай дар 44 чашма, нархаш 65 000 сомонӣ, боз муомилаям дорад. хонаи арзон ва бо ремонт дар шаҳри Душанбе хоҳиш кардан хела кофтем, ина марҳамат. Як хонага квартира бо масоҳати 22 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ 4 этажа домае, ки обши коридор дорад. Ҷойгир аст дар кӯчаи Маяковский, наздикии фабрикаи ширин ва ТЦ Авранг. Нархаш бошад ҳамагӣ 139 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. Сино 1. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. Хонара нав ремонт кардагиянд ва и аввал якхонага буд, ба духонага табдил додагиянша. ҷойгир аст дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд. кухни гарнитур, прихошка ва 2 та шкаф дар балконаш дора аристон ва нажда паставкаи оинагӣ дора. соҳибаш мега ки бе анҷом ҳамин нархай, бо анҷомаш қатӣ дига хеле нархаш бошад 245 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 5 сотиқ замин, 3 дар хона, кухня, зал ва 2 комната, сауна, қатъи бассейн дорад, 20 та дарахти мевадиҳанда дар назди роҳ, на он қадар дур аз Баҳористон. Нархаш 300 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантатона пешниҳод кунем. аз Котлован шаҳри Душанбе хоҳиш кардан бисёртар, лекин мутаассифона аз Котлован ҳозир камтар мушкила ёфтанд ва хатарнокай. барои ҳамин аз Котлован неву аз стройкае ки айни ҳол рафтеста ёфтем. як хонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтай, коробка, дом худаш 14 ошонага мешавад. айни ҳол стройкаш дар 6-ум ошона рафтестай. соҳибаш дар сум дар корай, барои ҳамин аз нархи дом арзонтар мефурӯшад дар назди донишгоҳи молия, деҳқонбозор. хулас дар Гипразем ҷош хубай. нархаш бошад ҳамагӣ 159 000 сомонӣ, боз савдоам дорад. салом алейкум бародаро, хоҳаро. ман учаи ами бачаа Каюмарс. бачаи ма 7 сола 3 моҳае, касали раги хунай, остри лекоз. 1 солу 6 моҳ шуд ки ами касал бачаати ма гирифтор шудагай. 1 солу 6 моҳ да чизе доштем надоштем, ҳамаш тамом шуд. дига шароити личени кадан надорем бачаатмона.
хай мо ҳар рӯз дар ҳамин қараболо хоҳем гум мешавад хонаи дуюмон шудаги ҳамин қараболо илтимос аз шумо як хоҳиш дорам бачаак маро ёрдам кунед ина почаҳоша бинен ҳозир тромботитош кам шудаги ҳамин хеле хунош ҳам хешудаги хунуш камай ҳамаи касалш авҷ гирифтай ина даҳанша бинен даҳанакош ҳама яра хунама чашмакош ҳам хеҷазир шудаги таноаш ҳама сиёҳ кабуд шудаги илтимос касе ки шароит дорам бачааки маро ёрдам кунад чени имкон савоб мегирем худованд ҳамаактонда баракат бития касе ки дар ҳаққи бачаакм дуо кунем хай модар ки худованд модарат кард фақат мегӯй ки фарзандам солим бошад хай ҳамаактонда ҳазор раҳмати калон духонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои советӣ хона ремонти аз миёна ҳам пасттар дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи дӯстии халқҳои шаҳри бохтар дӯстии халқҳо 2 ориентир назди дурахшон дар наздикиш офиси мегафон ҷойгир шудааст нархаш бошад 180 000 сомонӣ боз муомилаам дорад барои харидории конкретни ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри бохтар пештара қурғонтеппа 1 этажа 5 дар хона 5 сотиқ замин хона дар наздикии автовокзал қарор дорад кухни ванна туалет ҳамаш ҳастай светоша намекушанд касе харидори аниқай занг бизана нархаш 300 000 сомонӣ хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе аз корвон то 50 квадрата хоҳиш карданд марҳамат як хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ шуморо метавонед ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳен дар панҷум ошонаи бинои навастройка айни ҳол сохтмони бино рафтестай дар сатҳи ҳафтум ошона ва дом худаш аз 14 ошона иборат мешавад нархаш бошад 215 000 сомонӣ ҷойгир аст дар корвон сохтмон бояд то соли 2022 идома ёбад хона дорои 2 лифт буда дар назди бино майдончаи кӯдакона ва таваққуфгоҳ бунёд карда мешавад ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед ин рақамҳои риэлтор яъне агентство мебошад боз як чанд варианти дига дорад метавонем ба ҳазур муроҷиат кунем ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор 6 сотиқ замин 3 дар хона 1 веранд ҳамом дар даронаш оғил бо каҳдонаш 9/5 навес 10/5 дар деҳаи ганҷрез яъне уртабузда ҷойгир аст масоҳати хонаҳош 118 метри квадратӣ мебошад ва нархаш бошад 250 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад алишам мешавад метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор шаҳраки шарора 6 сотиқ замин гирдаш маҳкамай дорои 5 дар хона мебошад калидораш ҳамомаш дар дарунаш мебошад бо дар ҳавлӣ ҳамом дорад кухни ҳоҷатхона дар ҳавлӣ дар наздикии хона мактаб беморхона боғчаи кӯдакона бозор ҳамаш дар наздикии хона мебошад об свет ҳамавақта ҳастай нархи хона 340 000 сомонӣ мебошад агар хона дар шаҳри душанбе бошад алишам мешавад документҳои хона ҳамаш 100% мебошад рақамошон дар рӯи экранай ватсап дорам хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе як хонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка худи бино аз 5 ошона иборат аст техпаспорт дорад ва ҷойгир мебошад дар графзавод касе надонад графзавод ира боз поёни корвон меган аз ҳамон 10 дарвоза як 2 километр поёнтар нархаш 160 000 сомонӣ ҳуҷҷатош 100% об свет канализатсияи
шаҳрӣ. аз шаҳри ваҳдат хона бо тариқи кредит хоҳиш кардан. мутаассифона ҳамин кредит ёфтан кори осон неста, лекин агар шумо дар ҳамин мавзӯъ интересни боша, марҳамат дар канал махсус видео баровардагиам, номуш чӣ хел ипотека гирем дар Тоҷикистон. Дар поиски YouTube бинависен, мебуроед видеои канали худ монай, марҳамат тамошо кунед, ҳамаи маълумота мегиред. бошад ҳозир пешниҳод мекунем як хонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои новостройка, хона беремонтай, коробка ва ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат дар назди маркази савдои Ситора. биноҳои баланди 12 ошонага мешаванд. нархаш бошад 138 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамошон дар рӯи экран аст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёбон, духонага квартира бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. ҷойгир аст хона дар кӯчаи 50-солагӣ, нархаш бошад 155 000 сомонӣ, боз савдоам дорад. хонаи 75 квадрата лаби Душанбинкада хоҳиш кардан марҳамат. духонага квартира бо масоҳати 78 метри квадратӣ, ира шумо метавонед баъзур ба 3 хонага табдил тиҳен. дар 4-ум ошонаи бинои новостройка, этажаш хубай, хона беремонтай, коробка. айни ҳол сохтмони бино қариб ки буд шудагия, бояд то сентябри соли 2021 супоранша. ҷойгир аст лаби Душанбинка, назди мости 46-ум микрорайонда. нархаш 447 000 сомонӣ. окончательняй алишам намешавад, кредитам дода намешавад. ва рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, ин рақамҳои агентства мебошад. 6 сотиқ замин дар ноҳияи Рудакӣ, маҳаллаи Ганҷобод, яъне Нефтяник. документош 100%, ба гуфти соҳибаш аз роҳи калон 1,5 километр дур мебошад. нархаш 75 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охир тамошо карден. ягон савол бошад, марҳамат дар комментария нависем. то боздид, барори кор шумода.